бародаро, дӯстони азиз, салому алайкум. Бисёри шумо мунтазири ин чӣ будем ки кай мо маҳсулоти таҷспортим бо маҳсулоти нав, шапкаҳо ва бо тарзи англисӣ гӯем бейсболкаҳоро мо барои шумо пешкаш менамоем. Инак магазини Алабум ҳастам. Ҳабибулло, салому алайкум. Бародармо номи чӣ буд ака? Акай Умед. Марҳамат барои шумо мана бейсболкаҳо нишонед акай Умед. Мана марҳамат. Дар сайти Алабум шумо метавонед харидорӣ кунед. Мана шапка нишонед акай Ҳабибулло. Я саратон мамонед ака. Мошаллоҳ. Леон Лев. Сомонаи Алабум медароем. Амунҷа портал вай ҳастай, меню ҳастай. Камунҷа каталоги вайда медароем. Инстаграмда директа да Инстаграм директа нависонен, ҷавоб метиҳам, заказотонро қабул мекунам, нависонен роҳӣ мекунам. Акай Ҳабибулло, обод бошед. Явам гап гуфтани ҳастед? Бали кадом бачакое ки бизнесои худшона доранд, ҳамхайрани шумо якам хеле маҳсулоти худша доранд, мо қатиша ҳамкорӣ мекунем, дар платформаи Алабум дастгирӣ мекунем, боша марамат фурӯша. Бе ягон проблема. Хале почта када роҳӣ мекунем, бачаҳо баъзе маълумотҳо доранд, хеле почта кадан, дар кучка равон кадан, дар тамоми корро метавонанд бачаҳои мо кӯмактон мекунем. Марамат роҳи набошад бачаҳо. Сифати чӣ хела акай Ҳабибулло, рост чӣ казанед? Махул шид, честно говоря. Мошина, намаш баъд хайки бидагия но сифати шапкара маҳқулай. Машаллоҳ. Ина марҳамат бачаҳо. Буроен, инами ҳамин рӯз метавонед харидорӣ кунед. Дар соли нав, мисоли гапан. Дар хунукиёи зимистон шапка. Хунукиёи зимистон бигем дурустар мешавад. Силаи Ахмадшохи Масуд катем, рост мегарди. Машаллоҳ.